Бля, родной, нос мара буде, бажо. Не, родной, куҷо бурда нос? Намедонам, родной, пеш холодильник бурдак ма. Не, нести ку, родной, да куҷое? Унам ҷора би, родной, гиргири холодильник том додеста уна. Бача, нести куда пеш холодильник? Чува бурдеса, да файрудишки ҷаноса? Уже хунук хӯрдесам, родной, ба фикрам дар дили холодильник. Нести охи дар дили холодильникам, нести охи, ҳами газ зиёд мекунеда. Нестад аз холодильник, эрютлам сиёх мемири кам бакач бу гиҷо бурдак да билем биёвемад. Не, родной, медони чи, ам бурак ягон, мом хирс биёраш охи. Шахира мара холи ностуфкуна кади, бля. Хит родной, далу ностуф кардалу сиёҳ шуд. Мебахши, родной, охи ту набиди, родной, нос тура бурда буд, родной, ман тура надида будам, родной, туф кардам, родной, пайдо шуди, родной, ана ки мара раҳмат бугӯ, родной. Ама ман родной, не духтарам ҳичи нестамада. Ку, родной? Рӯи хоҳари очаи ҳамсоят сиёҳи хит ки ҷиназда. Если меня хочешь, добивайся. Хит ки бочиназдезда. На первом свидании приезжай на лимузине, свети не забудь, в лучший ресторан поедем. Петак агар пупанак зана, ҳеч ки қадид свидание. Мара, мара, тела, мара. Навистаки, у меня скоро день рождения, мне iPhone купил. iPhone 12, 12 борӯи хоҳари очат сиёҳ. Шумо лохи охи духтари шумо ла чиз мегӯянд. Ин адин як духтарак мана гуфт, ки ма тада Samsung S10 Plus Pro Max мехалам. Ман гуфтам, не, ман малдакам, ман да iPhone 12 бихар.